салом алейкум дӯстони азиз, созе нағзани саломати хубай пеши апай зумрад омадагем духтарако ҳами қадар куртои хушро вардаган ҳамаш бори новинка ҳози якта ба якта нишон метем. Марамат каседа дар корай ҳатман биёен. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор 12 дарвоза 3 қатор ҷои апай зумрад гӯен нишонтон метиҳан. Ин модель новинка ая. Ассалом алейкум. Ассалому алейкум. Адолат шомаден. Рахмат. Духтаро ин модела бинен. Модели хушру новинка. Инози модель даем нишон метем. Ира бинен чӣ фасонакай. Нархш чанда ира? тамошобино 250 сомонай бовар кунен. ҳами варианти хушрувай барои ягон ҷо рафтан. Ина бинен хеле платёра бисёр мепурсанд. ассалому алейкум духтаро ва занҳои азиз, ҳар яки шуморо ба кор ба компанияи Faberlic даъват мекунем. Ман зани хонашин ҳастам ва директори компанияи Faberlic. ҳар 21 рӯз аз ин компания зиёда аз 10,000 сомон маош мегирам. Занҳои азиз, ҳамин номерои ватсапи ман ба нависетон, ман ба шумо ҳамаи он маошое ки ҳар 21 рӯз мегирам нишон медиҳам. Бо шумо суҳбат мекунам, кора дар бораш маълумот равон мекунам. Агар ки ба шумо кор маъқул шавад, ман шумои номнавис мекунам ва ба шумо кора бепул меомӯзонам. Занҳои азиз, омӯзиш ва номнавис шудан бепул аст. шумо аз хона набаромада баробари корҳои хона, баробари фарзанд нигоҳкунӣ, боз метавонед ки ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин гиред аз ин компания. Боз ба ғайр аз ин компания ба мо бонусҳои калони пулӣ медиҳад. ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин, боз бонусҳои пулии калон. Метавонед ки аз хона набаромада, занҳои азиз, кӯча ба кӯча борҳои Faberlic фурӯхта гаштан дар кор нест. духтаро, як бор дигар мегӯям, кор бо тариқи телефон аст. асосан мо дар WhatsApp ҳамкорӣ мекунем. ҳамин номерои WhatsApp-и ман. метавонед ки маълумоти муфассалро дар WhatsApp аз ман гиред, ба ман суҳбат кунед, шинос шавед. агар ки шумо ба кор маъқул шавад, ман шумои номнавис мекунам. занҳои азиз, дар командаи ман зиёда аз 3000 нафар занҳои муваффақ ҳастанд ки ҳар 21 рӯз маоши хуб мегиранд ва шумо низ яке аз пешқадамтарин занҳо дар ин компания шуда метавонедон. нарха бинен ҳамаш бо кори дастӣ дора. ҳози аз пеш нишонтим. ина мино ҳамаш кори дастӣ духтарако. мана бинен аҷоибот хушру дира. як духтарак аз ами модело мара пурсидаста буд. биёен пеши апай зумрад анамхе новинкаҳо омадай духтарако. нархам нархи беҳтарина. ири мишок дора 250 сомонай без размер. хоҳен римент кати мепушен, хоҳен бери мишокам ба ҳазур метонен ки пушен. марама духтаро доставкаам доран. ма рақамошонам мемонам дар рӯи экран. каседа доставка дар корай нависен. материалша биёед аз наздик нишон тиём. ира бинен дубайски шолкай ҳамқа хушру сабукак дар тобистон ба ҳазур мепушен духтарако. марамад ина дар кортон бошад. пеши апай зумрад ҳатман биёен. без размер ниан. аданаи моделшам новинка духтаро нигоҳ кунен чихе хушру бисёриё истилора мекован махсус духтарако. нигоҳ кунен инами ҳамаш кори дастӣ, ҳам стойка воротникай, ҳам остинакоша бинен чихе хушру кори дастӣ дора. нархи инам 250 сомоная. мана беҳад модели хушру 250 сомон. мана размерош стандарт. мана вайша бинед, материалша бинед чихе хушрувай. ино сабука кан дар тобистон мепушава пушан. мана бинед расветкоша. ина беҳад расветкои фасон дора. марҳамат размеро стандарт тақрибан то 54-56 размер дуруст мегирад духтаро. ина биёен пеши апай зумрад анами моделора меёбен. баъд хоҳен римишок кати мепушен, хоҳен беримент. ҳатто римишокошон кори дастӣ дора духтаро. марҳамат беҳтарин расветкоҳо, беҳтарин модело. баъд аз ӯ ваёе ки ҳозир нишон додем пардошт. бинед чихе бо расветкаи хушру дора. мана ин моделам ҳастай. марамат кадомаш дар корайтона 250 сомон кардагиян. пеши апай зумрад биёен анамхе нархи хуб кати анами модели киртара метонен харидорӣ кунен. баъд оптовиам доран. касе ки барои савдо мегира оптумам доран. баъд духтарако анаи фасон ҳозиро ҳама кофтестай нигоҳ кунен чихе хушру. и бори новинкай материалша бинен. и ҳам белмандода омадагай, ҳам анами материалда аҷоибот хушру арганза бинен чихе украшения дора. нархиш чанд сомон? нархиш скидка кадагим 180 сомон. 180 сомон фасонира бинен духтарако. дар тобистон мепушен. ина бинен расветкои чихе хушру дора. размерошон то чанда? 46 то 52 размер дошта. ина ба ҳазур духтарако метонен омада аз анами модело интихоб кунен. бинен чихе расветкои фасон дора.
ҳамаш фасонакан украшенияш да гап нест. сангои Сваровски и рангша бинен бо ина чӣ ранге дар кораитона бори новинкаи ҳозирашда ҳамаи размерора ҳамаи расветкора меёбен. мана кадомиш дар корай 180 сомон беҳтарин нарх. мана духтарако як эълони дига инчунин апай зумрад анами хел бижутериёи оригинал сталинои овардагиай комплектои беҳадам фасон 180 сомон. ира бинен мана гӯшпор мана калие браслет чала беҳад хушрӯ 180 сомон духтарои хушрӯи ман. чорта чай 180 сомон. ино ҳамаш духтаро копияҳои аму тиллоҳои оригиналай дидем. тамоман дар ҳақиқат ҳам фарқ намекунед аз тилло. бисёр ҳам хушрӯ зебанда. мана шумо нарисеншона модел бисёр доранд. дигароша сураташона мепартоянд. интихоб кунен доставка доранд. این مدل کرتایقه خوشروای ایره دخترا بینن باری نوینکا از این چند تا رسویدکا اومده همه تیرالش فسونای بینن پاپلینی چیه؟ ایپک بلماندو بده خیلی بلسک داره بهت خوشرو. نرخش چند سمای؟ نرخش 250 سومون اینا دیدن دخترا 250 سومون بود. حاضر 200 سومونی کردگیان بهت سنگچوش هم مستحکمی خوشروای فسونش هم بینن چه فسونای. نرخش چند رزمیرش؟ ایچیلاش تا 58 تا رزمیر است. اینا دخترا از 48 تا 58 تا رزمیر هستای ماتریالش دا گاب نیست دخترا. مرامت از ما سانگچوش خواست مای پیش مدا نشون دیم. ببینید چه سانگچوشون اوریجینالای مستحکمای نمیافته. مانا خوشمندو حتما پیش اپای زمرد بیاین. انا میخوام وایای کرتای فسونا انتخاب کنن. اینو همش نسخه ایپکو دریاتون باشه. ایپکوی 1000 سومت نشون دادیم. انا من نسخه دیدین. عجایب فسون نرخی بهترین این استیوش هم خشروه 200 سومون. ای پیش ایده دخترکو کرتوهای تاییار اگر خواهین پیش اپای زمرد بیاین کرتوهای فسون تونو بردگی. انا بعد این مدل بینن دخترکو این مدل هم خوشرو بهت فسون دوی که کرتاو ابایا نرخش 250 سومون. ماتریالش دا گاب نسیره بینن украшения داره همش. وای شولکای دوبایسکی شولکای ماتریالش در تابستون میپوشن دخترو سابوکاکای. از رسویدکوش نشون میتیم این مدلش دوی که من از این سیاه هم هستای کرتاو ابایا. انا بعد با هستای ترویکارم بینن ترویکاش با شرف هم داره 250 سومون. مانا ابایا شرف платье اینا دیدن سانگچوی سواروفسکی کوری دستی دیدن دخترکو اینم 250 سومون همراهی شرفشون. بهت مدلای خوشرو بهت نرخای خوب دخترکو دیر نکنن. حتما پیش اپای زمرد اومده انمی مدلو را ای پیش یک بار تماشا کرده بینن. ایره بینن ماتریال شوخی چه خوشرو چای سابوکا کای دخترو. ایره ابایشا از بالای همه نمود کرتاتون میپوشن. اینا بعد دیدن کرتوش هم آستین داره کن دیدن خودشونا پد بعض دیگر کرتوکاتی هم پوشن. مانا انا بعد تماشا بینو ایره بینن اک طرف تستای 300 سومون کردگن اینه دوی کورا باور کنین ایشا ماتریالش خوشروای بعد ستیلش بینن چه فسونای تابستون دا میپوشن. بعد میدونین دخترا 300 سومون دا ایره میگیرن دو چی میگیرن هم کرتا هم بالا پوش. مانا ابایشا با دیگر چیزایی هم پوشن خوشروای. انا وزیر رسویدکوش بینن به حد رسویدکوی فسون داره. مانا چه نیجنی رسویدکو مانا 300 سومون شدگی از فرصت استفاده برده حتما خریداری کنین برای این دخترها. وریانت های بهترین آوردگیان ایره بینین اخی همش اوریجینال های دخترها. انا بعد دخترکو یک وریانت فسونی دیگر کرترم شما دا میخوام نشون دیم. وریانت ای دونا بینن چه فسونا که پیزمرت خچون آوردگیان این مدل پشیوای دوبایی مرا 200 سومون عکس کردگیان 200 سومون.
ҳамаш кори дастӣ аст ва рост кисан вишивка задагӣ материал ипек белмандо ҳаст. Размеру сар мешавад 48-58 духтар. 48 то 58 размер дора. Мана расветкои беҳад фасон доранд. Марамад бинен бо хитон каседа дар корай ҳатман пеши апаи Зумрад биёен. Размерора ҳамаша меёбен. ҳамаша меёбед қадбаланду бузбало бе парвоз занг занен. Мана нигоҳ кунед хушрӯгиша. Бисёриё талхабарг мепурсанд. Мана бинен иқа хушрӯвай талхабаргшон. Аҷоиботай духтарако биёен. Иҷада баъд медонед ана хел киртои ипек овардагиян. Ин моделоям фасонай 280 сомон. Иёша моделош фасон. Дар дигар ҷо 350 сомон ам хелай дар 280 сомон. Мана модели беҳтарин размер ҳастай марҳамат. Шабине сангу сварус кисангай. Мана аҷоибот. Марамат каседа ипекои арзон дар кор боша ҳатман пеши апаи Зумрад биёен. Аз 48 то 58 размер меёбен. Иноям ҳамун нархана 280. Мана нигоҳ кунед 280 сомон. Вай 300 сомон. Ина модел 280 сомон. Ина нигоҳ кунед 280 сомон. Чихе вариантои хушрӯ дора. Беҳад расветкакои фасон. Мана марҳамат духтаро ба қад бинен чихе хушрӯчанд. Поёнашон бо намхе парпар доранд. 280 сомон инамуд 300 сомона инамуд. Аз ҳар модел бо чандтаи расветка ҳастай. Бо омаден ай пеш хитон мебинен. Мана беҳтарин. Баъд тамошобинони азиз то охир навора тамошо кунед. Ҳозир ман распродажаам нишон метиҳам. Куртои беҳад хушрӯ доранд, арзон кардагиян. Ана курто чанд сомай гулдуро? 200 сомонай духтаро. Ана 150 сомонай ҳама скидка шидаган. Ана вай 200 сом. Ина модело 150 сомон. Ини пашифи Дубай нишон метиҳам сахулак. Ана ино 200 сомона? Ино 200 сомон скидка шидаган. Зелёни. Эра духтаро бинен чихе хушрӯчанд. Чорни зелёни цвете. 200 сомон. Беҳад фасон. Духтаро хушрӯма 48-58 марҳамат қадш дарозай кушодиш мошоллоҳай. Бинависонен ҳамата ҷавоб метам духтаро хушрӯма. Ана баъд бо як модели зури дига ҳастай духтаро барои ид. Озӣ ман шумода нишон метиҳам. Расветка дора бовар кунед ҳамқа хушрӯ 200 сомонай. Аз анами ваё оригиналои Дубай ягон фарқият надора. Мана бинен. Ира бинен охи чихе хушрӯ. Беҳтарин расветкаҳо ҳастай. Мана нархшон 200 сомон. Сангчошон оригинал. Материалш белмандо ҳай духтаро. Доставка дар кор боша духтарако доставка доранд. Ина куҷое хоҳен доставкатон мекунанд. Нархшон 200 сомон. Иша бинен бо қафасон. Ина талха баргаш. Ина и расветкаҳош. Ина бинен чихе расветкаҳои хушрӯ. Сиёҳ ҳам дора. Бисёриё сиёҳ мепурсанд. Ина бинен чихе расветкаҳоша. Бинен чихе хушрӯчай. Ҳамаи расветка ҳастай наличи. Беҳтарин модело. 48-58. Глянцевый ипек чандаш мода? 250 сомон. Глянцевый ипек духтаро марҳамат. Ана расветои дигаш ҳастай. Адолат ина фисташка цвет. Ина нигоҳ кунед. Ина глянцевый ипекошам хушрӯ. Сангчошон оригиналай ай глянцояма. Ана бо ҳастай ина модел кирта. Иёш чанд сомай? Ина модел 200 сомонанд. Ира бинен духтарако 200 сомон. Ҳамқа хушрӯвай. Ипеки однотонный материалаш 200 сомон. Мана варианти беҳтарин расветкаҳои хушрӯ. Марҳамат хоҳишмандо ҳатман пеши апаи Зумрад биёен. Анами моделора бо нархи хубу дастрас метавонем харидорӣ кунем. Иқа хушрӯй бо материал блеск метиҳо. Дар ҳақиқат ҳам ина сиёшам ҳаст духтаро. Мана модели беҳтарин аҷоибот. Духтаро молодёжка 46 то 52 размер буда. Ина агар размер дар кор бошатона биёен расветкаҳои беҳад зиёди хушрӯ доранд. Баъд размерҳоям ҳозирашта ҳастай. Бори новинкаи чӣ тавре гуфтам меёбен размерора.